дар толори зебову барҳавои маҷмӯаи фарҳангии офтобаги ноҳияи Вахш ба шарафи 27-солагии Конститутсияи Тоҷикистони соҳибистиқлол ҷамъомади тантанавӣ баргузор шуд. Раиси ноҳияи Вахш бо сухани табрикӣ баромад намуда аҳли Толор ва дар симои онҳо ҳамаи сокинони ноҳияро бо ин санаи тарихӣ шодбош гуфт. Зикр дошт, ки маротибаи нахустин Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистони соҳибистиқлол 6 ноябри соли 1994 қабул гардида аз 10 боб ва 100 модда иборат аст ва аз ҷониби коршиносони варзидаи байналхалқӣ ва созмонҳои бонуфузи сиёсии ҷаҳон яке аз конститутсияҳои беҳтарин эътироф гардида раванди зиндагии шоистаи шаҳрвандонро дар доираи одобу ахлоқи ҳамидаи инсонӣ муайян ва дар ин радиф ҳуқуқу озодиҳои инсонро ҳимоя мекунад. маҳз ҳамин санади тақдирсоз ҳуқуқи таҳсилро ройгон ба насли наврас кафолат дода ҷонибдорӣ аз зиндагии арзандаи шаҳрвандони ин кишвари офтобӣ мекунад. Сипас намояндагони мақомоти прокуратура ва суди ноҳия бо маъруза дар назди ҳозирин баромад намуда оид ба таърихи Конститутсия нақши ин санади тақдирсоз дар эъмори давлатдории навини тоҷикон андешаронӣ намуданд. Зикр гашт, ки қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун ҳуҷҷати муҳими сиёсиву ҳуқуқӣ барои густариши раванди давлатсозӣ дар ҷомеаи соҳибистиқлоли Тоҷикистон заминаи боэътимод гузошт. 27 сол боз кишвари азизи мо Тоҷикистон бо шарофати Конститутсия ва татбиқи қонуну бандҳои алоҳидаи он дар ҳолати рушду такомул аст. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун санади олии ҳуқуқӣ дониста шуда омӯзиши боб ва моддаҳои ин ҳуҷҷати муҳиму муқаддас барои ҳар як фарди кишвар шарт ва ҳатмист. Чуноне дар моддаи 42 Конститутсия дарҷ гардидааст, дар Тоҷикистон ҳар шахс вазифадор аст, ки Конститутсия ва қонунҳоро риоя кунад, ҳуқуқ, озодӣ, шаъну шарафи дигаронро эҳтиром намояд. Дар қисмати дуюми ҷамъомад барномаи консертии ҳунармандон мураттаб аз суруду тарона, рақсҳои ҷолиб пешкаши аҳли Толор карда шуд. дар ноҳияи Вахш баробари таҷлили бошукӯҳу тантанавии рӯзи Конститутсия ҳамчунин дар ҳар як ташкилоту муассиса мақомоти қудратӣ ба ифтихори ин санаи тарихӣ ҳамоишҳои омӯзишӣ доир гашт. Кормандони мақомоти прокуратураи ноҳия дар ҷамъомади дохилии идоравӣ мавзӯи Конститутсия бахтномаи миллатро матраҳ намуданд. Гуфта шуд, ки Конститутсия роҳи интихоби халқи Тоҷикистонро дар ҷодаи бунёди давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ, ягона ва иҷтимоӣ муайян ва мушаххас намуда онро ба чорчӯбаи қонун даровард ва Тоҷикистонро чун давлати соҳибистиқлол ба ҷаҳониён муаррифӣ кард. Қадами дигари хеле муҳим дар роҳи бунёди давлати миллӣ, давлатсозӣ ва давлатдории тоҷикон ин ба вуҷуд овардани низоми нави ҳуқуқии миллӣ ба ҳисоб меравад ва таҳризии низоми нави ҳуқуқӣ ҳамчун таҳкурсии бинои давлати нав роҳу василаи эъмори он заминаи рушди устувори сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ, ғоявӣ ва дар маҷмӯъ тантанаи демократия, ҳуқуқ ва озодиҳои инсон, фароҳам овардани шароиту имкониятҳо барои бунёди ҷомеаи шаҳрвандӣ гардидааст. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки мардуми шарифи мо ҳар сол санаи қабул гардидани санади муҳими тақдирсозро бо ифтихору сарфарозӣ таҷлил менамоянд, аз ҷумлаи дастовардҳои бисёр арзишманди даврони соҳибистиқлолии мамлакат ба ҳисоб меравад. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ин асноди ҳуқуқӣ, санади муҳим ва асосии давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, сарчашмаи ҳамаи қонунҳо ва санадҳои меъёрии амалкунандаи Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки барои рушди инкишофи давлати ҷавони мо ва барои ҳар як инсон шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодонаро фароҳам меоварад. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун санади меъёрии ҳуқуқӣ эътибори олии ҳуқуқӣ дорад. мувофиқи ин қонун, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрвандро давлат эътироф, риоя ва ҳифз менамояд. ҳуқуқу вазифаҳои инсон аз ҷониби давлат эътироф ва кафолат дода мешавад. дар моддаи 5 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон зикр гардидааст, ки инсон
ҳуқуқу озодиҳои он арзиши олӣ мебошад. ҳаёт, қадр, номус ва дигар ҳуқуқҳои фитрии инсон дахлнопазир аст. ҳар як давлат бо ҳамон роҳе рушд мекунад, ки конститутсияш муқаррар шудааст ва онро халқ дар интихоби озоди демократӣ қабул намудааст. аз ин нуқтаи назар халқи тоҷикистонро бахту саодати бузурге насиб шудааст, ки соҳиби чунин конститутсия гарданд. рӯзи конститутсияи ҷомеаи соҳибистиқлоли тоҷикистон дар ноҳияи вахш бо шукӯҳмандӣ ва рӯҳияи идона истиқбол гирифта шуд. маъруфи назрӣ, фахриддин карим, намузали эргаш барои барномаи иттилоотии ахбор аз ноҳияи вахш. сокинони шарафманду меҳнатқарини ноҳияи ёвон 27-мин солгарди конститутсияи кишвари соҳибистиқлоли тоҷикистонро бо дастовардҳои назарраси меҳнатӣ, рӯҳияи баланди ватандорӣ истиқбол гирифтанд. ба шарафи ин санаи фархунда дар толори қасди фарҳанги ноҳия бо садо додани суруди миллӣ ҷамъомад доир гашт. раиси ноҳияи ёвон саидзода ҷамшед ҳамроҳ аҳли ҷамъомади тантанавӣ ва дар симои онҳо ҳамаи меҳнаткашони ноҳияро бо 27-солагии қабули конститутсияи кишвари соҳибистиқлоли тоҷикистон шодбош гуфта, барояшон рӯзгори босаодат ва сулҳу амнияти ҷовидонаро таманно намуд. фикру ақидаҳои худро дар мавриди қабули конститутсия, мафҳум ва таърихи ин санади муҳими сарнавиштсоз баён дошта, аз ҷумла зикр намуданд, ки конститутсия санади муқаддасу тақдирсоз, бахтномаи миллат маҳсуб меёбад. мусаллам аст, ки ҳар як давлату миллати соҳиби истиқлол соҳиби конститутсия, парчам, нишон, суруди миллӣ ва дигар рамзҳои давлатдорӣ аст. эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва арзгузорӣ ба қонун пояи давлатдориро мустаҳкам намуда, ҳифзу гиромидошти марзи ватан, ҳимоя аз ҳуқуқу озодиҳои шаҳрванд, таъмини сулҳу субот ҷомеаро ба сӯи рушду тараққиёт раҳнамун месозад ва ин раванд дар тафаккури наслҳо ҳисси инсондӯстӣ, адолатпарварӣ ва дигар фазилатҳои ҳамидаи инсониро тарбия мекунад. дар ҷараёни ҷамъомад намояндагии дигар сохтору мақомоти ноҳия низ оид ба ин ҳуҷҷати сарнавиштсоз фикру ақидаҳои худро ба таври васеъ баён доштанд. гуфта шуд, ки таҳия ва қабули конститутсияи тоҷикистони соҳибистиқлол бо талошҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти мамлакат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардид ва ин конститутсия яке аз аввалинҳо шуда, дар фазои собиқ давлатҳои пасошӯравӣ ба тариқи райпурсии умумихалқӣ қабул гардида, аз ҷониби коршиносони хориҷӣ дар қатори конститутсияҳои беҳтарини дунё эътироф гардидааст. конститутсия бахтномаи миллат ва қонуни асосии давлат аст ва ҳар давлату миллатро тавассути конститутсия ва бахтномаи миллати ӯ мешиносанд. имрӯз боиси хушҳолии кулли мардуми тоҷику тоҷикистонӣ аст, ки конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар панҷгонаи конститутсияҳои давлатҳои абарқудрати дунё шомил гардидааст ва имрӯз маҳз ана ҳамин конститутсия тавонистааст, ки мардуми тоҷикистони азизи моро дар фазои сулҳу ваҳдат ҳуқуқу имкониятҳояшонро муайяну мушаххас намояд. қисмати тантанавии чорабинӣ бахшида ба рӯзи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон бо садо додани суруди миллӣ ҷамъбаст гардид ва дар ин рӯз дар идомаи ин чорабинӣ як қатор пешсафони истеҳсолот, ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия, роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ, ки дурнамои истеҳсоли пахтаро пурраву барзиёд таъмин карданд, аз ҷониби роҳбарияти ноҳия бо тӯҳфаҳои пулӣ, ифтихорномаҳо қадршиносӣ шуданд. мавриди зикр аст, ки ноҳияи ёвон дар миқёси вилоят аз ноҳияҳои калонтарини пахтакорӣ ба ҳисоб рафта, ҳамасола кишоварзони ин ноҳия ба андозаи 24950 тонна пахта истеҳсол мекунанд. қадршиносӣ шудани пахтакорон аз ҷониби мақомоти иҷроия боиси рӯҳбаландии аҳли заҳмат мегардад ва интизор меравад, ки соли ҷашни ифтихории миллат, сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро заҳматкашони ноҳия дар баробари дастовардҳои дигар соҳаҳо ҳамчунин бо натиҷаҳои хуби меҳнатӣ дар ҷодаи истеҳсоли пахта ҷамъбаст мекунанд.
روزی کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان در ناحیه یاوان با شکوهمندی زیاد استقبال گرفته شد.